солҳои охир аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушду оммавияти футбол таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. рушду оммавияти футболи кӯдакону наврасон зери таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳамешагии федератсияи футболи мамлакат қарор дорад. дар шаҳри хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол байни кӯдакону наврасон таҳти унвони футбол барои ҳама бахшида ба гиромидошти хотири президенти фахрии федератсияи футболи тоҷикистон Суҳроб Қосимов оғоз гардид. боиси хурсандист ки ҳамин мусобиқа гузаронида мешаванд. ташаккури зиёд ба ҳамаи ташкилкунандагони ин мусобиқа, ба Федератсияи футболи Тоҷикистон. боварӣ дорем ки аз байни инҳо футболбозои касбӣ ба воя мерасанд. дар ин мусобиқа футболбозон дар синну соли 7 сола, 9 сола ва 11 сола иштирок намуда байни ҳам маҳоратсанҷӣ мекунанд. бисёр хурсандам ки футбол дар вилояти Суғд рушд ёфта истодааст. доимо мусобиқаҳо баргузор мешавад. кӯдакон ва наврасон иштирок мекунанд. 4 фарзанди мо дар футболи клуби Тоҷ машқу тамрин мекунанд. ҳамин мусобиқаҳо ҳаст ки фарзандони мо дар варзиш машқу тамрин мекунанд. мо умед дорем ки фарзандони мо дар оянда ҳамчун футболбозони касбӣ дар тими мунтахаби Тоҷикистон бозӣ кунанд. дар ҳар се синну сол дастаҳои клуби футболи Хистеварз, клуби футболи Тоҷ, клуби футболи Суғд 87, дастаи Спитамени ноҳияи Спитамен, клуби футболи Истиқлол, дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, ду даста аз мактаби махсуси футболи вилояти Суғд ва дастаи Суғд Юнайтед иштирок менамоянд. бозиҳо дар як давр баргузор гашта ғолибон аз рӯи имтиёзҳои ба дастомада ва бозиҳои ниҳоӣ рохат мегиранд ва барои ҷоми мусобиқа сабқатро давом медиҳанд.